О, бача 66 минутада Криштиану Роналду гол зад ка. Касе гуфт ки бозӣ 3-1 меша. Короче, Криштиану Роналду як гол зад, бозӣ 1-1 шуд. Касе ҳамҷа навистагӣ буд, бозӣ 3-1 меша. Короче, прогноз мондак чӣ? Бачаҳо бозира нишон дода наметавонам ин ҳами ҷози будро магар соҳиби ҳами канал бо жалб напартоя мегум. Иҷа якимо общая каса болельщики кадестем охи Истиқлола. Неки ай соҳиби ҳами канал дилам дур рафт, барое ки якум эфира сар додам, дар канали ӯ 20 000 одам тамошо дошт. Эфирша кишти як яхча нишон дод. Баъд не дуюм эфирша сар дод. Барои ҳамин рискованно камтар гуфта намешад яке бо жалоб роӣ накунад. Яке иҷа мо общая макаса Истиқлола болельщика дестем ку. Тоҷикистон ба пеш. Бозӣ 1-1 шуд ина. Роналдо гол зад 66 минутада. Короче, дуюм тайм мощно рафтестай. Основада Ятимовай, Ҷалилов, Камолов, Сибай, Беганов, Беганович, Эҳсони Панҷшанбе, Алишер Ҷалилов ва бача 5-3 боиз доранд. Табриз Давлатмир, Артур Карташян, Талиска, Роналдо, Брозович, Алхайбари, Фуфана. Ваҳ, Лапортам гирифтанд. Бача Эмерик Лапорт. Овоз баланд шуд, кадоме гол зад чӣ? Ваҳ, бача 3-1 меша гуфт ва ҳам сағира рост гуфт чӣ? Алнаср гол зад чӣ? Ку статистикаро бинем. Ду як. Ҳамо хита нишон нате ба худо кайф баре. Эфири бародар да ганда гапои безеб задесан. Ҳақорат накунед бародаро, бача. Хай бародар эфир кунам ака намедонам чӣ ба ин телефонша кажала хапидагия. Неки ҳақорат накунед, ин мардак ҳамиқам нишон додеста. Ин ҳамо мо ҳам гуфти гапо болельщики карда, ин ҳамҷа нишон додестем, ин ҳам хеле хе роста намегӣ нишон тӣ. Ана хе кунем чӣ хе мешуда боша. Биё бача рафтем. Уҷа кажала, аҷа ростана. Бача рафтем, биё бигӣ. 2-1 шуд шуде. Бача
ناو گفتیم خوب میکنیم که النصر باید مزدیم. به مریم دست منجم به لا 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 یک بودم ای بدروینگ و اما کسی جرسته کانال айтини ой бан буро яқала падилица кни сағира гала занаханикнин рост меша айрон мешам мигам ҷо кажалай ҷа чӣ барустана любой путём нишон чӣ буд ай куҷо а ай кадом боло ай кунҷашам айб накард истиқлол гуфта дод зан ба пеш бигӯ бачаи чӣ хешиди ду якше кайфуро таран кард ку шуд короче бачаҳо 2-1 болода алнаср истиқлол оно шо барои любой ҷо нишон дидиста мерода ана майкаи 7 Роналдо ганда шиностуфтиста та нишона те бародар чо кади ты фикриё 8700 подписчикта буку зрителюта рафтем бача шуд ки буд амҷо 3-1 меша гуфт кадом мегуфт 3-1 меша угадатка чӣ бача чӣ гап ши дуюм гола бинем кӣ задак Андерсон Талиска ваҳ бача Талиска гол зад ку неки мардум ячи доду вой дора бача шуд 3-1 шид ку ай бача натури шута медонист чӣ кадоме эфирда гуфт ки шуд 3-1 меша бача
О, а как халат таусыка? Давай сагырагала куята бизане. Бача бозӣ мондагии мардако сурат гирифтеса. Таблода 2-1 иҷада 3-1 тенҷия? Вай бача бо гол шуд чӣ? Сеюм гола ки зада боша? Андерсон, Талиска, Криштиану Роналду. Бача биёву бигӣ. Чӣ гап шуд бо? Чӣ гапе шуд ки пацан чизеро наблюдат дорад кадоме чизе нарушад ка чӣ?
79 82 минута. Бародар, эфир кун, ба фикрам ки переживат кардест чи барои ҳамин эфираш. Бозира нишон те, мардум бозира бинае, бача. Звук нест, бачаҳо. Барое ки звук боша, агар бовар кунед, автоматически ба фикрам блок мешавад. Ито ҳамин қам ели как ина нишон додестем. Бозира хай то охира тамошо кунем. Чӣ гап мешавад? Шуд 3-1. Бача чӣ гап ши? Алейкум салом, бачаҳо, каса сӯзе? Короче, бозӣ бачаҳо ҳамин охираш мондаe. Охираш мондаe. Бародаре ки эфир кард, эфирша куштак, намедонам чӣ ба. Ай ҳамои қак тамошо доштем ки ҳамоам мурд. Намедонам переживат кард чи. Ай эфири ӯи қамо ба мардум нишон додем. Ва бача монетизировать намекунемша, натарсе. Эфира баъди чи удалит мекунем. Просто интересно буд тамошо кардан. Аку мардаку даҳаму бозиянд, даҳаму Арабистонанд. Просто возможность доранд оё эфир нишон доданда. ВК бесплатно. Севу як Алнаср бридестай бачаҳо.
чӣ ба киштиш? Ман намедонам ростӣ гап якум бор ман эфири ҳамон бародар тамошо доштам, 20,000 одам буд. Баъд яке эфириш мурд. Бо диюм эфирша сар дод. Хай якум мо вай мардаку дар ҳамун ҷаҳанак возможности ки ваё доранд, бозиро тамошо кардестиям. Мо ака эфири ҳамоҳо гирифта ина через интернетҳо нишон додестем. И то еле как. Намедонам кушт, эфирша кушт. Вақте 20,000 одам тамошо кардаеста бошад, бача, ту бояд фақат футбола нишонтӣ охӣ. Ака хайр раҳмат ҳамон бародарам, ки дар ҳамун ҷа буда нишон додеста буд. Ман тоҷикам не ки ай тарафи Алнасрам. Ай бародар кори тай. Ай тарафи касе меши ва интихоби тай. Яки ӯ мардако дар ҳамун ҷамъ, бача, бозиро ай пеш бо тамошо кунӣ бу дигае да. Ба фикрам, ки бозӣ тамом шуд. 3-1 монд. Ба худо кадоме ами пеш аз саршавии дуюм тайм гуфт, ки бозӣ 3-1 мешавад. Вай натуре угадат кард шота ё ки намедонам. Шояд 3-1 инами онлайн ина ҳамиқа возможност дорем. Ина ҳозир ман кофтестам прямой эфир. Ҳамон бародар дига чота эфир сар надод. Бача дар Алнаср бисёр звезда. Конечно, биёед намои состави Алнасра данный момент хонам. Хай местный игрокай. Ина Эмерик Лапорт. Так, инаи Фофана французай ба фикрам. Талиска, Брозович, Роналдо, Мане ба фикрам бозӣ накардест, на заменадай. Нигоҳ ки испанец, француз, испано-француз, короче. Секо, Фофана, Марсело Брозович, Андерсон, Талиска, Криштиану Роналдо мондагиҳош арабанд. Запаснии ҳама арабоанд. Запаснии Истиқлол Муҳриддин Асанов, Аҳтам Назаров, Муҷтаба Мухтадаӣ. Ака ту ёро чӣ хел меёбӣ? Просто чемпионат.com сайташ даромадам ёфтам. Ина состави Истиқлола бинем. Рустам Ятимов, Иван Новоселец, Табриз Давлатмир, Артур Карташян, Арменин, Седрик Гугуа, Ромиш Ҷалилов, Эҳсони Панҷшанбе, Амадонӣ Камолов. Амадонӣ Истиқлол навекад даро бесплатно мебинӣ. Так, вконтакте дороем. Ҳисоб чандай мегӯм? Бозӣ тамом шуд ба фикрам. Хай бирем ховрем. Контакт. Содиқҷон Қурбонов, Шервони Мабадшоев, Шаҳром Сулаймонов, Алиҷон Караматуллозода. Чандта легионер? Якта, дута, сета, чорта, панҷта легионер. 3-1 Алнаср. 44 минута. 44 минута. Истиқлол шота кушод. Бозӣ рафтестай? Рафтеста боша ку биёем ӯзи? Истиқлол Алнаср.
бача кадоми PlayStation-да сардудагиай? Кадоми эфир сардудагиай? Эфири ҳамӣ биё будурӯем? Эфири рӯз ки гап ана хеле коре накуна бо Чорсу Истиқлол бира. Одамо нигоҳ ка ина ҳама хелам даже нишон додестиян. Ҳамиёро ҳатто бо тамошо кардестияй мардам. Ина ҳама хе даже нишон додестияй. Нигоҳ ка атака Ал-Наср. Dangerous free kick, опасный удар по воротам. Dangerous attack, опасная атака. ВК инам как Инстаграм, Ватсап. Қосим Маҳаммадиев гап нест бародар Аҳмади Калон. Ҳай ки гуфтӣ гапҳо бозиам чанд тамом шуда ки нами охиракша нишон тим нами 37 касе тамошо кардестай. Амира бикшему баъд пага кора ки бо хок не. Бача и чанд минут добавит кардагиай? Бозӣ буд намеша? Бачаҳо аҳамият додестин ҳами одамо бисёриш инам хеле эфир сар метиҳанд ку. Инам хеле мардум тамошошон мекунанд. Яке ҳеҷ ка ҳеҷиш намега. Она шумо бара ҳама мардак ай пеши стадион нишон додестаи бозира 20,000 қариб одамай. Оната фалон, бисмардон, телефонта рост хат, ик, вайк. Ҳама мардак ҳамуқа нишон додестаи то. Ҳақорат кардан дар кор нест. Инам нигоҳ кун ами ранги мегӯянд ами ранги сони бозӣ кардеста ина. Бародар ВК скачат кун. ВК дорум Қосим брат. Ҳамаша дорум алҳамдулиллоҳ худо ба шукр ҳамаш ҳаст. Просто айзарби ами жалоб палабам хеле чизора нишон наметиҳем оли ами дилам дур рафтестай. Инами эфир аввалошда ай канали ҳама бародар иқа нишон додагӣ будем. Оли ҳам жалоб назана соз. Хай эфирама сохранить намекунам, аки монетизатсия кор намекунад ку барои мо. UFC боша ки прямой бигира жалоб бизана маҳкам кунам мақсад заблокировать кунам. Ине ки бародар фикр мекунам ин кора намекардагист. Бародар Истиқлол 3-1 бой дод. Хай ки футболай бачаҳо, футболай 98 минут ва дадаҳани яки канали не бародар да 68 кас тамошо кардесте. Чанд шуда кас 3-1 короче Истиқлол бой дод. Тамом шид. Бозӣ тамом шид бачаҳо. Хай паноҳтон ба худо. ВК медурӯед чӣ мезанӣ мерӯя? Ҳами кадоме намедонӣ бачаҳо бидуроен ҳами Google-да
ё ҳами ВКонтакте да фарз кардем ҳами Истиқлол, Алнаср рафтеста мезани поиск давай уже автоматом прямой эфир шумо да мебурора метия ё ки ҳами Ютуб дан вақти диромадем инам Истиқлол, Алнаср менависи прямой эфир уже мебурора метия ё ки одди ҳами Google медурӣ Истиқлол, Алнаср прямой эфир менависӣ чандта сайтҳо уже мебуроранд метиҳанд любойчиро медурӣ тамом тамошо мекунӣ. Бозӣ буд шид. Бозӣ буд шид. Хай агар 3-1 ҳам бад нестай. 3-1 бад нест. Мисли аз соло бахши Қурғонтепа омад Спартак Москва да 19-0 бой дода буд ку. Хай ито якта гол зад. Қатъи Роналдо ина бозӣ кардан. Против Роналдо бозӣ кардан. Аббачат ягон тоҷик против Роналдо вале бозикардагӣ набуд на ягона Истиқлол против Роналдо бозӣ кард. Хай бой додан. Хай ки дига чико мекунанд? Хай ито бачаҳо молодци қандшо назананд. Ҳами уровенда ҳамиқа бозӣ карданд. Ой Тоҷикистон мебияд бо Тоҷикистонда фатир шурбочааш мекунанд, мезанад, шикама сер мекунад, шикамаш дам мекунад, баъд намедава. Баъд баъзур аз 3-4 дига Истиқлол мезанад гола. Тамом Роналдо мегаянад. Бозиша. Ай астағфирулло бародарҷон, бахтовар Шукрзода. Гапҳои қабеҳ нашава илтимос. Кадоме ваалайкум салом. Кадоме бачаҳо намедонем имрӯз дар шаҳри Саранск, Россияда бачаҳакҳои худмон финал бозӣ карданд командаи Азия. Қатъи бачаҳакҳои Бадахшон, бачаҳакҳои Энергетик Ғунд 2-1 Энергетик Ғунд чемпион шуд ирӯз. Кубокам мегиранд мебаранд Москва. Алнаср ака буд то Реал Мадрид. Конечно, Роналду. Ина составша нигоҳ кун охи Аббача состави Алнасра ту нигоҳ кун. Эмерик Лапорт, Аббача чемпиони Англияи. Секо Фофана, Андерсон Талиска, Криштиану Роналдо. Бача. Хай нормальная, бад нест. Майли оҷи зинда бошӣ гап нест барои эфир. Бозии Истиқлол чӣ шуд? Раҷабалӣ Ҳайдаров Истиқлол 3-1 бачаҳо бой дод. Хай 3-1 бой додагиш гӯё 6-3 брид карочи. Як голи Истиқлол задагӣ ба 2 ҳисоб. Насиб да ҳамӣ бидай. Ганда зиқ карданд. Зиқ нашем бачаҳо футбола чӣ зиқ мешем? Хай бозия яка бой дод дига чико кунанд? Ҳамиқай уровенака айда зиёдаш бачаҳо дар Европае. Аслидин бозӣ чанд шид? Бозӣ тамом шуд бародар 3-1 шуд. Ина Алнаср Истиқлол ози мо тарафа нишон медиҳем. Ина 3-1 буд шуд. Ҳамаш харанд. Эхе нагӯ ака бародар. Ака хитам футболист буди аввал. Ваҳдат 08. Вале омад ай соли 99 то 2009 большой футбол бозӣ кардагиам. Баъд ай 2014 курси футзал гузаштагиам. Баъд ҳами 14 сар кардам футзала то 2018 бозӣ кардам. 19-20 қаблогирӣ кардем гуфти гапҳо ба ҳами Самара омадем. Ози айни ҳол Самара даем. Роналдо кай омад?
зиқ нашини спортем. Роналду кай омад? Роналду ҳамҷо дайку? Ал-Наср дай. Оли Тоҷикистон насиб ака ответни бозии Тоҷикистон бирава, бароям гуфтесам ки уҷа бачаҳо фатиршӯрбо, қуртова, гаррени тенҷи бад бикунем, аз души бизана, шикама дам куна, вазбин шава, баъд бига хай бачако 5 гол мо да бизанему 10 мегирем. Дар куҷо бозӣ кардаги ака? Хоб дар куҷо бозӣ кардагим? Якум виши лигаи ман Ансоли Кулоб буд. Ансоли Кулоб буд. Қатъи акаи Ғайрат, акаи Иззатиёв бозӣ кардагим. Баъди ӯ 2003 ман ним сол дар Владимир будам. Баъд омадам Парвоз, Хуҷанд, БДА, командаи Умед, ЦСКА, Динамо, Ориона. Ҳам командода бозӣ кардагим. Тоҷикистон меравам. Кай меяр Роналду? Рахат ака, раҳмат ака там нест. Бюҷет Истиқлол медонӣ ака? Бюҷети Истиқлола рости гап намедонам. Леки ба фикрам ки нормальнее ко. Ҳамхел шинида будам. Ака ба худо ҳамқад пеши худо зӯра кардам, леки нашид. Ака аз Аллоҳ бародаро дигар чира биталабем? Саломатиро биталабем. Пешравии зиндагитонро биталабем. Хай бозие ака. Роналду чанд гол зад ака? Роналду 66 минутада 1-1 кард. Баъд Андерсон Талиска 70 минутада 2-1 кард. Ба 77 минутада 3-1 кард. Тоҷикистон бой дод. Тоҷикистона командаш бой дод. Истиқлол. Бозӣ чанд шид? Бозӣ 3-1 бачаҳо. Бозӣ бошид. Кадом командае медонистӣ гуфтӣ? Ҳам командода бозӣ кардагим. Эмомалӣ, Раҳмон 3-1, Раҳмат Широина. Голора ки зад? Боз бесте ин ҳамхе Эмомалӣ. Ина ҳамихе бёзи ма тида я сурата нишон метем. Ҳам сурата. Охирон командае ки ман дар ЦСКА бозӣ кардагим ози ҳамин. 59 одам абача созе дигар. Давно эфир набуде, ома шо бара. Так ози бе. Куҷо шед? Раҳмат Шерина голора ки зад ака? Голора ози мегум. Ай Истиқлол Сенин Себай зад. Ай Ал-Наср Криштиану Роналду зад. Талиска дута зад. Роналдуро шикамдард кунем. Бале қуртови нур баренша. Конкретна қуртова печона. Вазбинш кунӣ, вай намедона ку баъди қуртов давида намешавад. Конкретна бизана сағира фатиршӯрбо катӣ. Во чаҷоне мара чӣ додем дигар? Ман бозӣ намекунам имрӯз. Бачаҳо беман кароҷи бехафагӣ. Равшан кай бозӣ дорад? Дар Тоҷикистон бозӣ мешавад? Аҳсан Истиқлол боям бутан тамошо карда меянд. Ака чӣ ба дар тими Истиқлол надромадӣ? Охе Иброҳим Амонов ӯ вақт рости гап вақте бозӣ мекардем Истиқлол нав пайдо шуда буд. Хай ман бас карда будам рости гап. 5 декабр бозидора бой доданд. ЦСКАда ман ҳам бозӣ кардагим. Эмомалӣ Раҳмонов ина нигоҳ ки ози ма тида як сурата нишон метем. Ай ҳамун сурат ку кира меёвӣ? Ози як минут саломат бошед ака. Ози як минут. Ман заряди телефон мебинам 55 созай. Анаку биёзи ман ози бе куҷо шуд сурати ЦСКаи ман? Омади гап да ки карьераи футболмона я нишон тема. Так ози як минут. Моро намебаранд мебарида бошанд. Дар Тоҷикистон бозӣ мешавад? Не. Бояд бозӣ шавад.
ана ЦСКА-ҷон па дар даҳни Эмомалӣ гиҷоши дида ҳамиҷаи тамошо кӯбрад. Инами кияй? Инамира дидем ири Шакира. Соли 2009 ина ЦСКА-ра состав шаб Искандар Гадоев, Рустам Алимов, Дилшод, Умед Чоршанбиев, Дали Раҷабов, Суҳроб Ашуров, Фаррухча, ина Шамсак Исор, Суҳроб Шарипов, Ромиз Баҳриддинов, ина Ҷавлон Назаров, ина Чарлз Накути. Помириҳо нестанд ё бадахшони. ЦСКА Помир просто ҳамхе буд. ЦСКА кемевеш кадаг, яъне Азам Лео Даҳ мегуфтанд, ина Сабур, ина Алиёр Ашурмаҳмадов, Акай Ҳусейн, ина Никулина дидем? Ина Акай Умари Арген, ина Ҳикмат Фузайлов, Акай Хабир. Инами маем бачаҳо, ина байнда шидагим дидем? Лидери команда ина. Боз бо як сурати дигаре нишон метем. Уҷада Фатло, Самад, Даврон, копияи Бензема ихтияка. Гап нест ҳайзи бӯй бача. Инаи соле ки футзал бозӣ мекардам. Боз Акай Пайрав, главный тренери Шидагайко. Ин Акай Пайрав, главный тренери футзалай. Масрур, инаи маем, и Зоири братай, Бахай, Орзуай, и Дидорай, и кияй Севалов, Кирюха, ина Ника. Шогирди Бензема набошед? Так, ози бе. Кадом сурата нишон тиҳам? Бачаҳако тамошо Алнаср гуфте бача. Ин ҳама шумо дози Алнасрра нишон метем. Ҷавлон да хиди Алнасра ёхе. Ина Ал-Наср клуб. Ина Ҷавлона ёшиёша диде? Соли 2007. 2015-16 дар ЦСКА Роналдоро Арабистон харидай. Ваҳ, бача шумо нав дарак доред. Ина бачаҳо, ина ман Арабистон омада будам, ҳами Алнасрда гуфтем сбор гузарем ки гуфтанд а бача сумо намераса худа бародарҷон. Так, бо чира нишонтон тиҳем бародарро? Айни ҳол тамошо кардестем хайдаи шавӣ. Анаи сборни футзалай, сборни бисёлаҳо. Наҷада ман дуюм тренер будам. Ина Файзаки Аршавӣ нашинохте? Файзаки Аршавӣ, Фирӯз, Умед Кузиев, Муҳаммад, Фирӯз Сангов, Шоҳ, Масрур, бачаҳакои футзал. Ин ҳама дуюм тренершонанд. Ягон гол ба даст задагӣ. Бача хиёлам футбол рафтестай. Футбол буд шид Беҳрӯз. Футбол буд шид, аки темаи футбол ки рафт, иҷа чах-чах кардестем қайд бачаҳо. Майле биё. Ина ҳама якум командаман. Привет всем своим друзьям Манчестер Сити. Ина 2010 шогирдакои ман ё. Бозӣ 3-1 шида бача шумо нав дарак ёфтем. Нав одамо бедор шиданд. Ина ин бачаҳако год ражденишон 98-ай, и 2010 сол аюзи ҳамаи ё ба фикрам оиладор шудагиянд. Ина ҳама Манчестер Юнайтед. Вақт Роналдо бача ячи грамбит мекард. Ози киҷоши бо ана ма биё командаи кира нишон бутем бачаҳакои ҳам давра нишонтон бутем. Ба оз сар чанд гол задагӣ? Нек саркатӣ гол бисёр задагим. Ина Фатлуева кӣ мешиноса? Ина Фатлуев. Ина Самад Шоҳзуҳуров.
ина Исо Айнурак, ина Даврон Тухтастунов, ина Иқбол Хушвақтов, ина Миралӣ. Экрана бинӣ полный рост тамом кардаги зарбе ки компютера гиро намекунем ам хеле. Ина Хидима. Ки гуфт ина амҷа Бензема, ина Бенземаро дидем ё шоша? Ина Ромез, ина Эмомназар Салихов. Акай Носир акай зад устод. Сорбон Худо раҳматш кунад, акай Тӯйчӣ. Бача биё бигӣ. Ячи давра гузашта. Машао бара. Ака бо бозӣ мешавад? Ай насиб карда боша бозӣ шава, бо ягон эфирша сар метем. Бозира аз сар бумон. Алнаср 3 гол зада кард. Бале, бозира аз сар бумон. Бача ӯ бозиро зима да эфири ӯ бародармону вай бародар бо жалоб назана. Ваки братан ту эфири ман бозира нишон додӣ. ва душанбе даври дуюми бозӣ мешавад. Иншоаллоҳ дафъ мезана Истиқлол. Хай занамо хирсанд, ҳеҷ гап надорад. Бача шумо ягон вақт представлят мекарде ки ҳамин футболистои тоҷик против Роналду бозӣ мекунанд? Бача и уже худаш як победа. они дӯздора чо мекунӣ биё чах кунӣ. Ваҳдат Париж созӣ. Ҳамин эфир ки фикр мекунам каналай теневой банд мебура чи ҳамин калу меган дурӯғ меган. Як хабар каса инсоф мета Зиёратшоҳ хеле нагӯ. Тоҷико кӯдако буданд. Тоҷико нагӯ команда Истиқлол бугӯ. Тоҷико вообще нол. Не хеле нагӯ бача астағфируллоҳ бугӯ. Команда Истиқлол бугӯ. Тоҷико гуфта обши гуфтестӣ. Бача футбола нишон додиста будем 10 одам буд. Футбол тамом шуд 45 одам тамом шуд. Тенҷаи бача не Истиқлол. Чанду чанд шид? Чанду чанд шид? Биёем бародара бигӯем чанду чанд шид? Ина бача биё бигӣ. Дар ҷои хиддакам бозӣ 3-1 буд шед. Гуфти гапҳо косахонаи сари Чингизхон Роналду пир шуд охи бозӣ тайёр шуда кан. Тамом шуд футбол 3-1 ода Истиқлол гап нест. Дар ҷои хиддакам ман дар хонаи худам отпускам буд шуд пага кор мебурам. Рӯз рӯшакора кантовка кардем сара 3 кати задем. Пага кора кард. Истиқлол ҳамқа метавона басайшон. Мо мегӯям ку уровень ҳар кас ҳар хела хаки бозия ки туна буромад против Алҳилол 4-1 зад. Сенсатсия кард хай. Ака ҳамақай. Футболистои худмон ҳамааш камбағалай зуршон намераса будуран зуборда соф ҳамин сағирои бой бозӣ мекунада. Як рости гап ашёти футболи тоҷикоз ҳичи гуфтан наметавонам, барое ки наблюдат намекунем. Ҳамин рӯз намедонистам ки бозия яке то додем ютуба ки бозӣ рафтесай. Ваҳ гуфтам биё ку меша бозӣ зур буд. Мактаби 72 салом устод Саъди Шерзода. Бача ваалайкум салом 72 рулид. Яке мувофиқи талаби 72 гуфтиё зима ту да чира нишонтем. Ба ира бачаҳо да бар нишонте. Ваҳ бача нав амҷа 72-ра ман нишон додиста будам. Шогирд гиҷо шудӣ? Амҷодӣ? 72-ра нигоҳ кар. 72-ра шинохтӣ? Дар даҳани ҳамин сағиракора шинохтӣ? Явӣ? Устодшон авӣ устодшон дар гап нест. Хушбахт авӣ хушбахт. Икай Тоирзоира бӣ. Аминҷон абӣ.
ҳамадониро бин. Беҳрӯзави? Бача. Офсайда намедонам чиye. Пеласоз бозӣ кардиям, маладес. Ба обирон амиқа метонӣ. Кадом сол буд Истиқлол амик каманда? Бозӣ тамом шуд. Бозӣ тамом шуд. Бечора майда будан, ё калон будан. Ака бозӣ равшан чӣ? Боз чӣ гап намедонам. Кадом сол буд Истиқлол амик командаро 3-1 бурида буд? И командара не Ал-Ҳилола 2 сол пеш ба фикр ман 4-1 зада буд. Намешавад ягон сумишон ҷамъ кунӣ. Суми соз мегиранд, хе нагӯ. Офсайда намедонам чиye. Инҷаем устод. 7 километр мегӯянд мактаби 72. Ҳамин дуздора нишон дод. Монака. Зинда бошӣ устод. Охи шогирдоман, охи ёра ма дарс додагим. Ёда меҳре ки мондагие, бачаро гуфта намеша охи. Вая бивай суратҳошон олиам ба дасти ман аст. Ҳамадонӣ кадом шогирди ту? Ҳамадонӣ ки Истиқлолда бозӣ дора, ин не Ҳамадонӣ ки дар мактаби 72 мехонд, шогирдим буд. Аммо территорияда намедонам оз зиндагӣ мекунад ё не, намедонам. Худат бо муаллими тарихӣ? Ман муаллими тарбияи ҷисмонӣ будам, 10 сол дарс додагим Тоҷикистонда. Зайни ҳол дар Самараем. Кароҷ компютер дига дар кор нест, компам мекушем. Бачаҳо кайдиқа чах-чах мекунем, ба мерем атбоъе мекунем. Шерчики маку, шерчики маховай. На шерпаланги маховай. Шерпаланги ма намедонем ира боец тайёр кунем ё футболист тайёр кунем. Озиражда пака фикр дорем. Зинда бошӣ устод. Ҳамадонӣ беку вуҷуд омадем. Хайр ба ҳар ҳол хеле кӯшиш кардиам. Бале, Истиқлол соз бозӣ. Ака ҳама бозиро тамошо накардам, лекин ҳамин эфирда даромадам, эфири бародарда ки 1-0 гуфтам, хеле боварӣ накардам. Сразу эфир сар додам. Бозиҳо шикамошон баки зил шидаем. Кал бозӣ чанд шид? Иди Фаслиддин. Хе нагӯя бача обижат накард. Бозӣ 3-1 шуд, Истиқлол бой дод. Бозӣ чӣ шуд? Бозӣ Истиқлол 3-1 бой дод. Чӣ кор кард Исти Самарада? Кӯчидим, ҳаминҷо омадам ку, программа переселения кати. Ҳаминҷа зиндагӣ дорам, ҳаминҷа кору фаъолият ҳаминҷа дорам. Неста ягон рэпи нав. Не астағфируллоҳ, Эмомалӣ Раҳмон рэп нагӯ дига бародар зиқм кардӣ. Барое ки рэп кардӣ, ман дига сари кор надорам, намекунам. Астағфируллоҳ гуфтем, тавба гуфтем, басш кардагием. Равияи ноҳаққай барои ҳамон 4 таи зиндагӣ гав зад. Бачаҳоям 50 кас айгиҷо тамошо кардестин? Ай Душанбе, ай ҳамин Россия айгиҷо тамошо кардестин? Машааллоҳ. Худованд ҳар касаки инсоф диҳад бачаҳо. Хеле ки ҷавоние, чӣ хеле ҷавонида буд. Хеле як беақлӣ рэп гуфта медавидем. Айпад Москва, ака ҷавон вақтҳои пеш ёдам намеравад. Ака бозӣ чанд шуд? Ғафуров бозӣ 3-1 шуд, Истиқлол бой дод. 1 гол Роналдо зад, 2 Талиско зад. Ман як клуб тамошо дорам. Уфа. Клуб Рекордс. Бача биё бигӣ. Бачакҳои клуба салом расон. Уфа. Уфа дар чӣ хеле зиндагӣ? Та инҷаё мегӯянд Мачито гарени бисёр ая. Зафар Зубайдов як бародари манам қариш мондагия, ришош баланд, ӯам пеш футболист буд.
Регарда варзобда энергетикда цескада чанд ҷуда бусикада ягияз борнидан буд. Ози уфада зиндагӣ мекунам. Ваим кае ки Уфа омадӣ меҳмонӣ биё, Москва. Бачо кадоме ки Россияда вазъиятҳо чӣ хелае? Рейд, пейли, сӯсы ҳама сада ёхе. Ай, Кавказ. Тарафҳои Кавказ чӣ хелае бачо? Зиндагӣ чӣ хелае? Буда ЕКБ ҳар рӯз бозие. Бача бозӣ нагӯ, ки ман зиқ мешавам ба худо. Ҳамин мусобиқа шида буд, ҳамин рӯ парои хонам стадиони Нефтяник аст, стадиони Калонай, ҳамин ранги чени Фрунзе бигем. Я мусобиқа шуд, бозӣ кардам, онаша об бара. Намедонам, травма гирифтам. Ба фикрам, ки мениск шидагиам. Барои ҳамин рӯзи ҳамин футболро мебинам, ганда зиқ мешавам, барое ки бача ман оли пир нашидам ба футбол, ама бозӣ карда метавонам, бояд бозӣ кунам. Яке ҳамин травма зиқ кард ман. Мениск шидам, ҳамира намедонам, хушрӯ ягон духтури созда бурда нишон додан дар кораи. Артроскопия, оператсия мегӯянд, ҳамуро ду спитсаи ду тараф мезананд, яташ камера, яташ извлекат мекунанд мениска. Амхалӣ мекунем, мебинем оли тарафҳои мо тинҷ яка соза. Ака ҳамаи бозингаро бой додан ба ягон су мегиранд ё не? Ака бозингаро рости гап контракт кардиянд, ойликошонро ҳар моҳ мегиранд. Не ки премиальный гуфтани гап аст. Фарз кардем пеши ҳамин бозии Алнаср начальник команда медроя, пеша ки мо да ҳам хелбад пеши ҳар як бозии принсипиальный медромаданд, мисол мегуфтанд ки ин ҳамин бозиҳоро, ин ҳамин бозиро бизанед, сайри ҳар як футболист ин ҳама қадар пуле. Хай баъд медаванд, конечно. Футбол тамом шид, бародар, футбол тамом шид. Соза, алҳамдулиллоҳ, хубе. Бозӣ чанд шид? Бозӣ 3-1 шид, бачаҳои Истиқлол бой дод. Бозӣ кӣ бурида бошад? Бозии Истиқлол бой дод, Алнаср 3-1 бурид. Шиканбаки зил неста охе? Не, астағфируллоҳ, бугӯя бача. Структураи ман шиканбаки зил намешавад. Структураи ман стандартне, ман худо ва шукр физически формамро поддержка карда меистам. Яке ҳамин мусобиқада чӣ халиг шид намедонам. Онашвара соз гарм накардем. Ёки оли ответния мебинем. Киҳо гол задан ака? Короче, Алнаср 66 минутада Роналдо 1-1 кард, баъд Талиско 72-ю 77-да зад. 3-1 шуд. Талиско 2 зад, Роналдо 1 зад. Истиқлол легионер зад. Себай буд, касе буд, короче, номша рости гап. Ватан раки нестӣ? Озирашда не, рости гап, ватан пока что кӯчидем ака, омадем ҳамҷа, алҳамдулиллоҳ, ҳамҷа кору фаъолиятам соз рафтест, кӯдакҳо хондестанд. Ҳамҷа пока что хай соза. Ҳамҷа зиндагӣ нормально рафтест. Хай насиб ягон вақт ягон сайр гашт тамошо бошад. Ватан я мерем, я хабар мегирем, бо хай обратно мебием. Чӣ хеле охе ҳамин мардум, ҳамин любой мардак барои пешравии зиндагиш мекова ҳамин ҷое ки удобни бошад барои фарзандош, барои аҳлу оилаш удобни бошада. Чанқа шидам инҷа даҳӣ? Соли 20 омадам, рости гап 8 март буд. 8 март омадам, 20 сол.
Ҳамин 3-4 сол меша насиб ҳамҷадо. Гапи мара гиря ака бачата футболист кune ё ҷанг фоида нест. Хай ҷадам Самара ина Крылья Советов Премьер-лигада бозӣ мекунанд. Инами рӯ-па-рӯи хонам стадиони Калон Нефтяникай. Тренерош мақсад шиносам. Хай метавонам бачамат насиб то инами синфи 1-2-3 хадам конкретно тайёраш кунам. Бирам метавонем шояд тайёрак дасти ягон тренери созда конкретно бозӣ мекунам. Роналдо намебуд Истиқлол мебаред. Не аки я Роналдо ам акоқа погода намекунад. Аки футбол командная игра рости гап. Салом алейкум бародаро, бозии футбол дар кадом шаҳр гузашт? Алейкум салом, бозӣ дар Арабистон гузашт? Арабистонда буд, Тоҷикистонда набуд аниқ? Ҳамун тарафи ҳамун Эмиратда буд короче. Диди Спартака чӣ хел кард? Крылья Советов бача Спартака зад. Ирӯз Санёк ба фикрам бозида буд. Ирӯз буд ин набуд? Ҳамирӯз буд. 4 чанд зад. Ассалому алейкум ака, рости гап и барои сум бошад, бозии мо 100 солам боша намешин. Ассалому алейкум ака, рости гап и барои сум боша, бозӣ 100 солам боша намешин. Алейкум салом. Бародарҷон, камтарак вай ки васе ки гапта кадом бозиро дар назар дорӣ? Футбол барои сум. Таваллуд чанден акаҷон? 2-8. Рахмет. Худат вақт шуда хӯрад. Вақт шуда яка хай ай ҳозира гапза бародар, ай ҳозира гапза. Гузашта ба гузашта салавот. Соат чандаст шумо дар соат? Мода 12:35. 4-0 Крылья Спартака зад ва дар даҳани 1988. Бале, 27 октябр. Яъни наздикида Данюха дорем. Чанд шуд бозӣ бародар? Бозӣ 3-1 шуд ко? Бозиро тамошо накардед шумо чӣ? Севу як. Бале, бозӣ 3-1 шуд. Агар командаи Истиқлол маро дар бозӣ мегирифтанд, аниқ мебаридам. Бача, бекор будем. Ҳамин савола як бор дигар тиян бикш телефона бира хокам. Истиқлол бой дод. Ина тури соат 12:30 шуд. Ман пага кор мерам бародаро. Нами рӯи хотири 25 кас чӣ хеле ки ӯ бародар 20,000 гирифт, аблом кард. И ганда кори безебае барои одаме ки эфир сар додагие. И гуфти гапҳо неуважение да барои зритель. Хай ки мо ҳаме рӯи хотири бачаҳо гуфта эфир ҳаме гирон кардем. Киштанаш аки худо медона эфирҳои мара кадомян вақтҳои пеш ёд дошта бошем, соатҳош катем чах-чах када мешинем. Ютубам рости гап каналам хеле шуд партофта мондагӣ будем. Вақтам набуд. Ҳамин 3-4 рӯз шуд бачакҳои Питера, бачакҳои тоҷикҳои худмон команда кардагиянд Азия. Амора хеле видеосъёмка кардем Саранскда. Ирӯз мутаассифона финал баромадани финалда бой додан 2-1. Шумо дар куҷо ҳастед? Мо дар
самараи. Недаку айс пасам хали фирчиҳо сар метем, 4 бачаҳо ка чахчах мекунем. Чӣ гуфтем? Наздик будем ака. Сорбон Рӯзиев. Чанд шуд ако? 3-1 шуд. Истиқлол бой дод. Хайр адноё ҳаматонда паноҳтон ба Худо. Хона дар рости гавар мавҷи хов кадаге. Ҳамаро бедор накунем бо. Хай да алоқа мешем. вале ҳадисе видеочиҳо дору мепартом. яди чи сохтагим хай ба затсинит мекунем. Чистами отпускам инами рӯз тамом шуд. Пага кор мебарам. 2 ҳафта отпуска хонада будам, даҳм гирифтам. Гап нест. Хоб бои хуш давай бачаҳо паноҳтон ба Худо. Хай бо ягон гапу чап, ягон хабар шуд. Сараш метем хай. Вақтон шуд ядр омада ҳамон плей амеҷи хел тамошо мекунем. Хуб акаҷон паноҳтон ба Худо. бои хуш ман да Ульяновске ҳастам. Ульяновск мо да инами чанд километрай наздикай ба фикрам шениям Тольяттиай ба фикрам. ай Тольятти толи наздиктарай дуртарай амхеда. раи тарафи Чапаевскади ба фикрам. Ульяновск ами раи Чапаевскати мере. Сызраня мегзарӣ, а? ҳамҷи агар электричкада бипарӣ, ластичкада то Сызраням мебара. Ульяновск ба фикрам дальше, а? ҳай гап нест, дар насибмон боша, ягон вақт вомехӯрем иншоалло. бародаро паноҳтон ба Худо. худтона эҳтиёт кунед. то алоқара бошинам ака сараҳмат ҳаматонда, касе то охира буда эфир. бо связ дем. худтона эҳтиёт кунед.